Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси 13-ро меомӯзем, ки мавзӯи имрӯзии мо бахшида мешавад ба графики вобастагии мутаносиби роста. Боварӣ ҳосил намудем, ки вобастагии мутаносиби роста ҳолати хусусии вобастагии хаттист. Аз ҷумла формулаи y баробари kx барои қиматҳои ғайринулии k ҷой дорад. Хулоса, графики функсияи y баробари kx хатти ростест, ки аз ибтидои системаи координатаҳо мегузарад. Чӣ хеле ки аллакай гуфта гузаштем. Биёед, хонандагони азиз, ин мавзӯъро бо воситаи мисолҳо мустаҳкам кунем. Дар мисоли аввал гуфта мешавад, ки графики функсияи y баробари 4x-ро созем. Бигузор функсия ба намуди y баробар 4 зарби x дода шуда бошад. Графики ин функсияро бояд сохтан лозим аст. Дар ин ҷо, чӣ хеле ки маълум аст, аллакай мо гуфта гузаштем, функсияе ки бо формулаи y баробар k зарби x дода шудааст, функсияи вобастагии роста номида мешавад. Графики ин функсия нисбат ба ибтидои координата мегузарад. Яъне ба ҷои қимати k адади 4 омадааст, ки онро қайд мекунем. Графикро барои сохтан ду қиматро мегузорем ва аз рӯи ин ду қимати додашуда графики функсияро месозем. Чӣ хеле ки маълум аст, ҳангоми k калон аз 0 будан функсия афзуншаванда аст. Биёед, дар аввал ҷадвали вобастагии ду тағйирёбандаро созем. Бигузор қиматҳои x дар ҷадвали якум ва y дар сутунчаи дуюм хобад. Бас танҳо ду қиматро дода мо графики функсияро месозем. Агар x минус 1-ро қабул кунад, ба ҷои қимати x минус 1-ро гузорем, минуси 4 ҳосил мешавад. Ва ҳангоми ба ҷои x 1-ро гузорем, қимати ададии он y ба адади 4 баробар мешавад. Ин нуқтаҳоро дар системаи координатӣ қайд карда графики функсияро месозем. Яъне ҳангоми x ба минус 1 баробар будан, y ба минуси 4 баробар мешавад, ки дар ин ҷо қайд мекунем. Ин минуси 4. Ва ҳангоми x ба 1 баробар будан, y ба адади 4 баробар аст. Онро қайд мекунем ва аз ибтидои координата хати ростро мегузаронем, ки графики функсияи y баробар 4x-ро ташкил медиҳад. Яъне графики функсияе ки графики функсия ҳангоми k калон аз 0 будан дар чорякҳои якум ва чорякҳои сеюм воқеъ аст. Чӣ хеле ки аз ин график пай бурдед, аз тарафи чап рост чоряки якум, дуюм, сеюм ва ниҳоӣ дар чоряки чорум тақсимоти системаи координатӣ вуҷуд дорад. Ва ҳангоме ки k хурд аз 0 будан, графики функсия дар чорякҳои дуюм ва дар чорякҳои чорум воқеъ аст. Ин буд мисоли якум. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм айнан шарти мисоли якум омадааст. Графики функсияи y баробари минуси 2x-ро месозем. Яъне функсия ба намуди y баробар минуси 2x дода шудааст. Талаб карда мешавад, ки графики ин функсияро созем. Барои он ки графики ин функсияро созем, мо аввал ҷадвали вобастагии тағйирёбандаҳоро тартиб диҳем. К коэффисиенти кунҷи он ба минуси 2 баробар аст. Пас графики функсия дар чорякҳои дуюм ва чоряки чорум воқеъ аст. Барои сохтани графики функсия ду қиматро медиҳем, яъне ки аз ду нуқта дилхоҳ як хати рост мегузарад, фақат ва фақат якто. Инро ба назар мегирем ва графики функсияро месозем. Медонем, ки графики ин функсия аз ибтидои координата мегузарад. Ҳангоми ба ҷои қимати x минус 1-ро гузорем, адади 2 ҳосил мешавад ва ба ҷои x қимати 1-ро гузорем, минуси 2 ҳосил мешавад. Ин нуқтаҳоро фаҳмида дар тири координатӣ онро қайд мекунем. X, y. Ҳангоми x ба минус 1 баробар будан, қимати адади он баробар мешавад ба адади 2. Онро нишон медиҳем. 2 дар чоряки дуюм. Ва ҳангоми x ба адади 1 баробар будан, y ба адади минуси 2 баробар мешавад. Нуқтаро дар ин ҷо қайд мекунем. Пас ин нуқтаҳоро пайваст карда графики функсияи хаттиро ҳосил мекунем, ки y баробари минуси 2x аст. Ин график аз минуси беохир сар карда то плюси беохир графики функсияи камшавандагиро медиҳад. Ин буд мисоли дуюм. Биёед мисоли сеюмро ҳамроҳи шумо дида бароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: графики функсияи y баробари 5x-ро созед, ба қимати минуси 5 5 кадом қиматҳои x мувофиқанд ёбед. Талаб карда мешавад, ки дар мисоли сеюм графики функсияи y баробари 5x дода шудааст, ё ин ки функсияи y баробари 5x дода шудааст. Мо графики ин функсияро бояд дар ҳамвории координатӣ сохта, қимати y-ро ҳангоми x баробари минуси 5 ва 5 будан қимати онро ҳисоб кунем. Барои он ки қимати ин функсияро ҳисоб кунем, биёед дар аввал графики функсияро созем. Барои графики функсия, чӣ хеле ки маълум аст, аз ду нуқта дилхоҳ як хати рост мегузарад, онро ба назар мегирем. Бигзор 1 ва минус 1 ва 1 бошад. Ҳангоми ба ҷои x минус 1-ро гузоштан минуси 5 ва ҳангоми ба ҷои x 1-ро гузоштан 5 ҳосил мешавад. Графики функсия аз ибтидои координата мегузарад. Пас ин нуқтаҳоро дар ҳамвории координатӣ нишон медиҳем. X, y. Бигзор минуси 1, минуси 1 дар ин ҷо воқеъ аст, y бошад ба минуси 5 баробар аст. Тақрибан минуси 5-ро дар ин ҷо нишон медиҳем. X ҳангоми ба 1 баробар будан, қимати ададии он y ба адади 5 баробар аст. 5-ро дар ин ҷо нишон медиҳем. Ва аз ибтидои координата хати ростро мегузаронем ва графики функсияро ҳосил мекунем, ки ин график y баробар 5x аст. Азбаски ба мо минуси 5 ва 5 талаб карда шудааст, пас мо метавонем y аз адади минуси 5-ро ҳисоб кунем. Y аз адади минуси 5 ин баробари 5 зарби минуси 5, қимати адади он ба минуси 25 баробар аст. Минуси 25-ро инчунин мо метавонистем дар тири ҳамвории координатӣ, ки он дар чоряки сеюм воқеъ аст, нишон диҳем. Y аз адади 5 бошад, баробар аст 5 зарби 5, ин ба адади 25 баробар аст, ки дар чоряки якум воқеъ аст. Ин буд мисоли сеюм. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар мисоли чорум талаб карда мешавад, ки графики мутаносибии роста дар кадом чоряк воқеанд. Аллакай ин мафҳум ба мо шинос аст. Мисолро менависем ва чорякҳои функсияро муайян мекунем. Мисоли А, y баробар 4x. Мисоли Б, y баробар 0,2x. Талаб карда мешавад, ки графики ин функсия дар кадом чорякҳои тирҳои координатӣ воқеъ аст. Ҳал мекунем. Y баробар 4x. Чӣ хеле ки аз ин ҷо маълум аст, коэффитсиенти вобастагии роста ба адади 4 баробар аст. Азбаски 4 мусбат аст, калон аз 0, пас ин графики функсия дар чорякҳои якум ва чоряки сеюм воқеъ аст. Дар мисоли Б бошад, y баробар 0,2x. Яъне ки азбаски 0,2x коэффитсиенти вобастагии функсия ба 0,2 баробар аст, пас гуфтан мумкин аст, ки функсия дар чорякҳои якум ва чоряки сеюм низ воқеъ аст. Ва ҳангоми к хурд аз 0 будан, чорякҳо дар якум ва сеюм, ва ҳангоми к хурд аз 0 будан, графики функсия дар чорякҳои дуюм ва чорум воқеъ мешавад. Ин буд мисоли чорум. Мисоли панҷумро дида мебароем. Дар шарти мисоли панҷум чунин омадааст: графики функсияро дар системаи координатӣ тасвир кунед. Бигзор функсия ба намуди, мисоли панҷумро қайд мекунем, ба намуди y баробар 3 тақсими 5x дода шудааст. Талаб карда мешавад, ки графики ин функсияро созем. Барои сохтани графики ин функсия, чӣ хеле ки маълум аст, коэффитсиенти вобастагии мо ба 3 тақсими 5 баробар аст, ки он калон аз 0, графики функсия дар чорякҳои якум ва сеюм воқеъ аст. Ҷадвали вобастагиро месозем ва аз рӯи ҷадвал графики функсияро тартиб медиҳем. Азбаски коэффитсиенти кунҷи он касри аст, касри оддии 3 тақсими 5, бинобар ин қулай аст ба ҷои x адади минуси 5-ро диҳем. Барои он ки 5 бо 5 ихтисор шуда, адади бутун ҳосил мешавад ва x дигар бошад ба адади 5 баробар аст. Ба ҷои x адади минуси 5-ро мегузорем ва 3 тақсими 5 зарби минуси 5 баробари минуси 3-ро ҳосил мекунем. Ва ҳангоми ба ҷои x адади 5-ро гузоштан, 5 бо 5 ихтисор шуда адади 3-ро медиҳад. Дар ин ҷо қайд мекунем ва ин маълумотҳоро дониста тири координатиро тасвир мекунем ва нуқтаҳоро меёбем. Дар мавриди якум x ба минуси 5 баробар аст. Фарз кардем, ин нуқта ба минуси 5 баробар ва x дигар ба плюси 5 баробар аст. Ва x ҳангоми минуси 5 будан, y он мувофиқан ба адади минуси 3 баробар аст. Фарз кардем, минуси 3 дар ин ҷо воқеъ аст ва ҳангоми x ба 5 баробар будан, y ба адади 3 баробар аст. Пас ин нуқтаҳоро ба назар гирифта графики функсияро месозем, ки графики функсия аз ибтидои координата мегузарад. Ин графики функсияи y баробар 3 тақсими 5 зарби x-ро ташкил медиҳад. Барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ ба шумо якчанд мисолҳо барои корҳои мустақилона пешниҳод карда мешавад, ки онҳоро бояд иҷро намуд. Хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед.